На самом деле наша организация называется «Общество с ограниченной ответственностью новый алгоритм». дар маркази амрикоӣ дар шаҳри хуҷанд конфронс баргузор гардид. Конфронси мазкур таҳти мавзӯи алгоритм барномарезӣ барои ҳама унвон гирифт. мақсади ташкили он рушд додани соҳаи IT, баланд бардоштани дониш, сайқал додани маҳорат ва бо кор таъмин гардидани мутахассисони соҳаи IT аст. Это наш первый проект, который мы написали про ООН. Поддержка предпринимателей, да, стартап. InnoResponse Challenge, третья фаза, мы написали проект и нас поддержали. С помощью этого проекта мы стали принимать заявки. И основной критерий нашего проекта была разработка собственную методику, да, то есть мы не будем с интернета брать или там с теории с университетов, да, мы хотели, чтобы наши обучения были больше практическими. дар конфронси мазкур намоянда аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғ иштирок намуда аз рушди босуботи соҳаи технологияи информатсионӣ махсусан дар соҳаи IT сухан кард. Вай гуфт имрӯз барои таҳсил, омӯзиш ва баланд кардани дониши насли наврас шароит муҳайё аст. ҳамчунин дар ин конфронс оид ба баланд бардоштани дониши насли нав дар соҳаи барномарезӣ махсусан IT бештар сухан карда шуд. Раньше, когда только развивался IT, в Таджикистане был очень пассивный. Вот последние годы мы наблюдаем, что у нас очень бурно развивается сфера IT. У нас тоже появились компании, которые имеют продукты, не имея какие-то оборудования, имеют хорошие бизнесы. Можно взять такси, имея просто программное приложение, не имея ни одну машину, делают бизнесы. Сегодня IT настал час, важный момент, что дает возможность, несмотря на возраст, несмотря на образование, развиваться быстрыми темпами. мутахассисони соҳа аз набудани кадрҳо дар бештари корхонаҳо нигаронӣ мекунанд, зеро корхонаҳои бузург ба соҳаи технологияи информатсионӣ бештар ниёз доранд. вобаста ба ин дар конфронси мазкур барои дарёфти мутахассисони соҳаи IT гӯшаи махсус ташкил гардид, ки дар он ҷойҳои холии корӣ пешниҳод гардид. масалан ташкилоти мутахассисони роҳи абрешим ба 4 нафар мутахассиси IT эҳтиёҷ дорад ва дар ярмарка ба онҳо ҷойи холии корӣ пешниҳод намуданд. мутахассисони роҳи абрешим бо содирот кардани хизматрасониҳои барномасозӣ машғул аст ва мо бисёр хурсанд ҳастем ки имрӯз чунин конфронс ташкил гардааст ва имконияти бо ҷойи корӣ таъмин кардани мутахассисони ояндаи соҳаи барномасозиро метавонем иҷро кунем. асосан аз мутахассисон ду намуди малакаҳоро мо интизор ҳастем: малакаҳои шахсӣ ва малакаҳои касбӣ. малакаҳои касбӣ ин малакаҳое ҳастанд, ки барои кори худро ба таври хуб иҷро кардан лозим ҳастанд, ва малакаҳои шахсӣ ин барои аз нуқтаи назари характер, аз нуқтаи назари кор бо команда, аз нуқтаи назари муошират ва муомила бо клиентон, бо дигар нафарон аст. конфронси мазкур имконият фароҳам овард, ки то дӯстдорони ин соҳа донишу малакаи худро дар мавриди барномарезӣ баланд намоянд ва соҳиби ҷойи кори доимӣ гарданд. чунин конфронсҳо барои наврасон имконият фароҳам меорад то дониши худро санҷанд. айни ҳол зиёда аз 40 ҷойи корӣ дорем. ҳам Android барномасоз, ҳам веб разработчик, iOS разработчик ва бисёр позиtsiyaҳои холӣ дорем. айни ҳол барои ҳамин омадем, ки барои навкорон ҷойи корӣ пешниҳод кунем. давоми солҳои охир дар Тоҷикистон мутахассисони барномарезӣ зиёд мешаванд ва ин соҳа рушд мекунад. барои барномарезӣ бештар наврасон мароғ зоҳир менамоянд. ин аз он далолат медиҳад, ки соҳа дар ҳоли рушд аст. зӯши мафнушкур ва наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.